салому дуруд ба Мухлисони дастаи Барселона ва канали БАРСТГИРИИ. Дастаи спортинги Португалия мехоҳад ки Франсишко Тринкауро харидорӣ намояд. Барселона бошад омодааст ки ӯро аз даста ҷавоб диҳад. Собиқ сармураббии Барселона Роналд Куман даврони дар Барселона буданашро ба ёд оварда иброз намудааст ки фаъолияти корияш дар Барса хуб буд ва ба хотири Барселона ӯ ҳатто фикри худашро намекард. Дастаи Лидс Юнайтеди Англия пешниҳоди Барселонаро оиди трансфери Рафиня рад кард. Лидс барои футболбози бразилӣ маблағи зиёдтар талаб намудааст. Падари Лионел Месси Хорхе Месси ба Жоан Лапорта занг зада аз ӯ талаб намудааст ки дар бораи писараш гап заданро бас кунад. Барселона аз 10 футболбозаш хоҳиш кардааст ки пеш аз мавсими оянда дастаро тарк намоянд. Хави аз навсозии Барселонаро шурӯъ намудааст. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза юнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, чӣ хеле ки медонед имрӯз финали Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва дӯстони мо аз Утка Геймс барои шумо дар ин чорабинӣ се прогнози ройгон пешниҳод кардааст ки сатҳи гузаришаш 90% буда, коэффициенти миёна 2 аст. Барои гирифтани ин прогнозҳои бепул, яъне ройгон, ба ссилкаи дар описания буда дароед. Боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. Тибқи хабари яке аз маҷаллаҳои варзишии Португалия, дастаи спортинг хоҳиши ба имзо расонидани ҳамлагари Барселона Франсишко Тринкауро дорад. Трансфери Тринкау ба спортинг наздики 15 миллион евро ба буҷаи Барселона маблағ ворид месозад ки ҳамзамон ин футболбоз гаронарзиштарин футболбоз дар таърихи спортинг шуда метавонад. Айни замон ҳамлагари 22 сола ба дастаи Вулверхэмптони Англия ба иҷора дода шудааст ва дар ин мавсим дар 30 бозӣ 3 гол задаву 1 партофти головар анҷом додааст. Роналд Куман даврони сармураббии Барселона буданашро ба хотир оварда чунин гуфт: ҳамеша дарднок аст вақте имкони ба анҷом расонидани кореро ки мехости аз даст медиҳӣ. Дар навбати ман шахсоне ки футболро мефаҳманд аз Барселона ва вазъи иқтисодии ин даста огаҳанд. Ба фикри шахсии ман дарк мекунанд ки фаъолияти кории ман дар Барселона хуб буд. Ман гуфтанӣ нестам ки фаъолиятам беҳтар буд, вале бад набуд. Кори анҷомдодаи ман дар вазъияти душвортарин қаноатбахш буд. Умедворам ки Барселона бармегардад ва мисли гузашта яке аз беҳтарин дастаҳо мешавад. Аммо одамоне ки аз дохили даста бохабар буданд медонанд ки вазъ хеле душвор буд ва ман ҳамчун сармураббӣ тамоми корро ба хотири даста анҷом додам. Нисбати ягон пешниҳоди Барселона муқобил набаромадам ва ба хотири беҳтар намудани вазъи иқтисодии Барса ҳатто ба гузариши Гризман ба Атлетико розигӣ додам. Дар ягон сурат ман фикри худамро намекардам. Ҳамаи фикру зикрам барои беҳбудии Барселона равон гардида буд. Вале замона чунин шудааст ки дар ҳамаи ҳолат ҳастанд одамоне ки муқобили туям ва ҳастанд одамоне ки дар тарафи ту, гуфт Роналд Куман. Дастаи Лидс Юнайтед пешниҳоди аввали Барселонаро оиди трансфери Рафиня ба маблағи 30 миллион евро ва 5 миллион еврои дигар ҳамчун мукофотпулӣ рад намудааст. Лидс мехоҳад ки бар ивази ҳамлагари бразилӣ на камтар аз 50 миллион евро ба даст орад. Интизор меравад ки ба наздикӣ Барселона пешниҳоди дуюми худро ба Лидс равон мекунад. Рафиня яке аз ҳадафҳои асосии Барса дар равзанаи трансферии тобистона маҳсуб мешавад. Зеро маълум нест ки Усман Дембеле шартномаашро бо Барса давом медиҳад ё ин ки бошгоҳро тарк мекунад. Дар мавсими имсола Рафиня 25 сола дар 36 бозӣ 11 гол ба нишон расонида 3 партофти головар анҷом додааст. Собиқ футболбози Барселона Лионел Месси аз суханҳои беҳудаи Жоан Лапорта дар бораи худ хаста шудааст. Якчанд рӯз пеш Хорхе Месси, падари Лионел Месси, ба Жоан Лапорта занг зада аз президент талаб намудааст ки дар ҳар як мусоҳибаи худ аз Лионел Месси иқтибос оварданро баҳс кунад. Баъди рафтани Месси, Лапорта қариб ки дар ҳар як мусоҳибаи худ эҳтимоли баргаштани Мессиро ба Барселона таъқид мекунад ва рӯзи 25 май низ боз ҳамин корро такрор кардааст. Дар ҳар як мусоҳибаи худ Лапорта номи Мессиро ба забон меорад ва Лео аз ин хеле хаста шудааст. Хорхе Месси хабар додааст ки писари ӯ мехоҳад ки Барселонаро дар гузаштаи худ боқӣ гузорад ва хоҳиш мекунад ки дигар дар бораи писараш ҳарф назананд, зеро ҳам Лапорта ва ҳам Месси медонанд ки айни замон суханони дар бораи баргаштани ӯ ба Барселона сафсата аст ва яке аз сабабҳои асосияш муносибатҳои бади Барселона бо тамоми Барселона мебошад. Месси дар он назар аст ки Лапорта ӯро барои курсии президентиро соҳиб шудан фиреб додааст, чунки пеш аз интихоб шуданаш Лапорта ба Месси ваъда дода буд ки ҳатман шартномаи ӯ бо Барса давом меёбад, вале як рӯз пеш аз ба имзо расонидани ҳуҷҷатҳо Лапорта ба Месси хабар додааст ки ӯ бояд Барселонаро тарк намояд. Барои Месси ин кор зарбаи шадид гашта буд.
ба ҳамин тавон дӯстон бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.